Ассалому алайкум меҳмонони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Хаста набошед. Оғоз мекунем имрӯза видеора аз анамихе паплинои тоза туркӣ. Бисёр хоҳиш карда буданд подписчико ва хостум ба шумо имрӯз нишон диҳам. Марҳамат 300-350 сомон анамихе якум сорт туркиёш анами гулои наван 300-350 сом. Инора бинед переливатся мекунанд хеле гулош. Баъд ҳангоме ки роҳ мегардӣ и ранги комбахт метавад, намегӣ ки паплинай. Дар асл бошад анамихе паплини хушрӯви туркӣ. Рости анами намуд туркиёра паплинош на рангаш ягон чӣ мешавад, на нигинаш меғалта. Беҳад сифаташ хубай анами туркиё. Лозима ами видео то охира паплинои туркияй тамошо кунед. Якта ба якта гулошона нишон медиҳам ва бинед. Инаи намудош бошад 350 сомон. Амхе санги дизайнердор. Бисёр гулои хушрӯ, рангои нағз. Хубиш дар инае ки анами паплинои туркӣ мисол ки нусхаҳошон камёфтай. На ҳамаш нусхаи доинг дора. Мисол ҳамин ягонаеда ҳамин фақат туркӣ нусха дора тамом. Ана иҷада боша 350-380 сомон. Анамихе паплино иҷада гирбишиншам ҳастай. Вале ине ки нигоҳ кардастед ино паплинан. Сангои дизайнер. Ана инош бошад гирбишинан. Гирбишинои туркӣ 380 сомон. Санги дизайнераш ҳаминора сангои оддиш арзонай. Мисол дизайн набоша ё ин ки бесанг бошад. Касоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд бо ба ман нависед. Ман агар аниқ гирифтан хоҳед ман омада бо аниқ мекунам аз савдогар нархи мисол бенигинша ё ин ки санги дождикша. Марҳамат бори дигар аз дурӣ бубинед. И видеора ман аз Корвон дӯстони азиз, аз Корвон тарафи Пажарка дарвозаи Ноливой дуюм риядбанавор гирифтагӣ ҳастам. Ҳаминҷа як дукони ҳамхе материалҳои туркияй хостум ба шумо нишон диҳам. Марҳамат биёед бозора чанд ҷора гардед. Мисол куҷое ки арзон бошад, куҷое ки барои шумо мутобиқ бошад, аз онҷа нарх наво карда харидорӣ намоед. Анаи намудош бошад 280 сомон. Ёдовар мешавам ки имрӯза паплиное ки ман пешниҳод карда истодам ҳамаш туркиян. Анаи дизайнерош бошад 330 сомонӣ. И тарафаш бо дигар нархай 360 сомонӣ. И тарафаш бинед чӣ қадар хушрӯвай. Гулошон ҳамаш гулои чӣ хеле ки меган необычный, гулои камёфт. Инчунин анамхе сафедо ҳастай 350 сомон. Санги дизайнераш чӣ хеле ки гуфтам инора сангошам ба қуввати хушрӯвай. Худшонам ҳичӣ намешаванд. Анаи нусхаҳо ваишам ҳастай. Аз анами намуд чишам ҳастай. Доингшам ҳастай. Иҷа боша чӣ хеле ки мебинед дубайскишай туркишай бахшиш. Туркиёш 370 сомон. Санги дизайнаш. Сангое ки мисол дождикай ва ё арзонан. На марҳамат. Агар харидорӣ кардан хоҳед дар анами рақамҳои WhatsApp нависед бо ма мефаҳмонам. Ана инора бинед чӣ қадар хушрӯ гулои комбахт 370 сомон. И паплини ғафси хушрӯвай. Сангои дизайнер. Чӣ хеле ки дида истодаед ҳангоме ки аз дур мебинед намегӯӣ ки и паплинай. Вале дар асл пахтаи тоза паплини туркияй метавонед ки харидорӣ карда мисол истифода баред. Набинед аз дигар хелошам нишон медиҳам. Ана ино боша дӯстони азиз. Нусхаи дубайский дора, нусхаи доинг дора 360 сомон. И нусхаи туркии тозашай. Нигоҳ кунед дар ҳар куҷо мисол шумо анами чиза мебинед 200 сомон айнами 180-200 сомон айнамин зардш махсусан. Агар дар дигар дуконо дидед вай туркӣ нестай. Ана туркиё 360 сомонанд дӯстони азиз. Як бор омада бозора бинед. Агар ягон ҷо арзон боша шояд ки 10 сомон ё 20 сомон арзонай. Вале аз ин да зиёд арзон нест. Мисол анамун нусхаҳо ҳаст. Нусхаи доингуш ки баъзе ҷода туркӣ гуфта
200-250 мефурӯшанд ва ё туркӣ нестанд. ина марҳамат дӯстони азиз, ин тарафа бинед, иноям паплини туркӣ, нархи инаш камака қиматтаракай. И паплин худаш блеск дора. Тагиш 400 чанд буд ба фикрам. ҳозир нархш буромад, ҳангоми гап задан ман аҳамият надодам ки чанд буд. дӯстони азиз, иҷара бинед. Ана ин паплино 700 сомонай. Туркии тоза, паплинои якум сорт, инош бошад 1000 сомонай. Хостум якбор нишон диҳам, барое ки бисёр вақт мепурсанд ки борои қиматтаракам нишон диҳед, ва имрӯз хостум барои шумо нишон диҳам ва хидман бинам ки 1000 сомона паплина намехелай. дӯстони азиз, туркии тоза, гули тамоман камёфт. бинед, агар хоҳишманд бошед, метавонед анами корвон тарафи пажарка, нолевой дарвоза, дуюм ряд омада бинед. дӯстони азиз, анаминам ваяй нусхаи доинг дорад. Нусхаи доингуш 170 сомонай санги дизайнерша. И бошад нусхаи туркии тозааш санги дизайнкати 350 сомонай. марҳамат хато накунед, бинед. Инҷада бошад амхе ваяй туркӣ, иноям амхе 370 сомон санги дизайн, паплини тоза. Ино ҳичи намешаванд. рости гап дӯстони азиз, агар хоҳишманд бошед, метавонед бо як бори дигар, агар дар Тоҷикистон бошед, омада аз наздик бинед. шахсоне ки мисол паплини туркиро истифода бурдагӣ ҳастанд, медонанд ки сифати туркӣ чӣ қадар болояй. ина ин нусхаҳоям вайш ҳастай, доингуш ҳастай. набинед, инош бошад, ин розочко бошад, гули наван, санги дизайнери кати оро дода шудагиянд. дӯстони азиз, чизи дигаро ёдовар шудан мехоҳам ки ҳамин видеое ки ман мекунам, ҳама вақт як либоси анами паплина дар назар дорум ҳангоми нархҳоро гуфтан. ин лассай 450 сум. ҳангоми нархҳоро гуфтан як либосша дар назар дорум. мисол озинаним паплиное ки ман нишон дода истодам, туркиё баъзеҳошон 5 метрш як либосай, баъзеҳош бараш ки калон бошад 3 метрш як либосай. анами як либосаш анами нархе ки ман номбар карда истодам, ҳамин нархай. марҳамат, яна ин намуд ҳаст 260 сомон. и глинавай. баъд ҳаст анами хел нусхаҳои атласӣ, беҳад ба ман маъқулай. ами нусхаҳо дар бисёр касо дидагӣ ҳастам. аҷоиб хушрӯ метова ҳангоме ки курта мекунӣ. иҷада ҳам санги дизайнериш ҳастай, ҳам санги оддиш. аз 270 сум сар мешад то анами 330-340 сомона. чӣ тавре ки навнависта будам, дидед. набинед, якта ба якта бо кушода бинам. нишон тиҳам шумодам, бинед чӣ қадар нусхаи хушрӯ доранд. ҳамино аз мода намераванд. анами намудо хеле шуд ҳаст ва ҳеҷ гоҳ аз мода намераванд. бинед, агар ба шумо писанд бошад, метавонед дар мо дархост кунед. мо доставка дорем ба Русия. иҷада бошад паплинои билмандои тоза, туркии билмандо. нархҳои иноям дӯстони азиз 250-270 амхе нарх доранд. ина 280 будай. ин тарафам амхел паплинои туркӣ 250 сомон. ва иҷада медонед 250 сомона ҳастай, 270 сомона ҳастай. баъзеи ё 3 метраянд, баъзеҳош 5 метраянд. кадомеш ки мисол бараш борикай 5 метра як либосша дар назар дора, 5 метршай. хулосанам, бинед чӣ қадар паплинои хушрӯ. интихоби хеле ва хеле васеъ. метавонед ба ҳазур тамошо кунед, сурат гиред ва ба наздикон равон кунед. агар ба шумо писанд омада бошаду аз ватан дур ҳастед, метавонед сурат гирифта ба наздиконатон равон кунед ва харидорӣ намоед. бинед, ина ин намудош 5 метраянд. барои ино майдаяй гулмайдоҳо 5 метрш, ҳанами нархе ки ман гуфтам 270 сомон. хулас дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дар бораи янамхе паплино буд, паплинои туркӣ.
касоне ки мисол паплино қиматае гуфта менависанд. Дӯстони азиз, дигар видеои моram тамошо кунед. мо паплинои арзонам пешниҳод кардагӣ ҳастем. Агар хоҳед аз оно бинед дар бозор нарх ҳархелай ва шумо метавонед ки омада якбор чандҷора муқоиса карда сипас нарху-наво карда харидорӣ намоед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. умед дорам ки имрӯзаи видеои мо камакакам бошад писанд омад барои шумо ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. хайр, то видеои оянда.